таҳлилгарони маълумоти бузургҳаҷм. ба дар ин ҳолат метонем ки границану рафта. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Информатсияи нав. Ба як гурӯҳ одамон дар Федератсияи Русия дигар вид на жительства ва паспорти расистӣ намедиҳанд. Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Лайк мондана фаромӯш накунед. касое ки дар Федератсияи Русия шаҳри Москва қарор дорен, агар ба ягон нафари шумо духтури дандон дар кор боша, бародари тоҷики худмон дар ҳамуҷа чанд сол шид ки стоматологай. номерош мебурояд дар рӯи экран. занг бизанед, қатиш суҳбат кунед, кортона буд мекунад. табибону омӯзгорон ва ронандаҳо ва боз як қатор мутахассисони соҳибтаҷриба, ки барои дарёфти ҳуҷҷати иҷозаи зист, яъне ки вид на жительства, дар Русия ба таври содашуда имтиёз доштанд, аз рӯйхати номгӯи ин касбу ихтисосҳо хориҷ шуданд. дар шарҳи фармон зикр шудааст, ки рӯйхати нав бар асоси талаботи кадрӣ бо иштироки вазорату идораҳои марбута зикр гардидааст. ба иттилоъоти вазорати меҳнат, барои истифода аз ҳуқуқ ба таври содашуда дар ёфтани иҷозатномаи зист, яъне ки вид на жительства, дар соли 2025 ба мутахассисони хориҷӣ дорои касби мувофиқ лозим аст. моҳи декабри соли 2024 фаромӯш накунем, ки як тағйироти иловаҳо ворид шидагӣ буд. дар Русия тағйирот ворид гардид, ки мувофиқи он ба шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ бо касбу ихтисосҳои серталаб ҷиҳати ба таври содашуда гирифтани иҷозатномаи зист, вид на жительства ҳуқуқ медод. муайян кардани номгӯи чунин касбу ихтисосҳо бар дӯши вазорати меҳнати Русия вогузор гардидааст. вазорати меҳнати Федератсияи Русия як гурӯҳ нафарҳое ки мо номбар кардем, аз ҳаққи гирифтани вид на жительства маҳрумшон гардонид. яъне ки дигар ҳар нафаре ки ба ягон ихтисос ба Русия мерава, кору фаъолият карданӣ мешавад. дар ҳамун ихтисоси худаш зиёда аз 1 сол таҷрибаи корӣ дошта боша, агар номгӯе ки мо кардем номбар ҳамаша гуфтем ҳамин касота тааллуқ дорад, баъдан метавонанд ки документ бисупоранд барои гирифтани вид на жительства. аз сални дигар намешавад. зиндаву сарбаланд бошен. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳен границаи Қазоқистон бирен ва биёен айсари нав документотона 100% кунен. номерошон мебурояд, занг занен, граница мебаранд. али нависондай. ассалому алайкум додар. ман патентим 1 моҳ мондай. меша граница нурафта продлит кунам. кори стройка мекунам. не, вақте ки шумо агар трудовой договор дошта бошен, баъд дар ин ҳолат метавонед ки границану рафта патенти худтона продлит бикунед. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум рад. ман аз аллатая карона қарздорам. мара суд додагӣ нестанд. ман Тоҷикистон рафтан метавонам. агар ки суд додагӣ набошанд, шуморо запрет кардагӣ набошанд, бале. ба хотире ки баъзе вақтҳое мешавад ки аз рӯи ҳамин қарзо ҳатто шуморо запрет мемонанд ки аз Россия берун баромада натонед барои пула споридан. Саймурод нависондай. салом акаи Сорбон. ман 3 бор граница гузаштам. метавонам граница рафта? илтимос ҷавоб диҳед. бале, метавонед. вақте ки шумо трудовой договор доред, мисол то 3 бора имконият доред ки бе гузаштани граница документотона нав бикунед. трудовой договор набоша ва шумо ҳарсола ки биред барои документҳоро аз нав кардан, чанд боре ки мисол лозим аст барои аз нав кардани документҳо, метавонед вақте ки ҳуҷҷатҳо буд мешаванд. як нафари дигар нависондай. салом ака. мара якум бор Россия рафтам. аз аэропорт гардонданд. ман метавонам диромада? мо дар видеоҳо бисёр ҳамин сухана мегӯем ки баъзе нафар вақте якум бор меравад, то ҳатто мешавад ки запретш мекунанд, рӯиш мекунанд. мисол дар баъзе видеоҳо мо мегӯем ки вобаста аз тақдиртон мебинед, ҳамин чиза шумо правилно бифаҳмед ки ягон ҳолате мешавад ки мақсад дар ҳамун таможни бе ягон причина шуморо мегардонанд аз рейс. ва баъзе нафарҳо дуюмбора мераванд, бо иҷозатшон метаҳанд ки бидурӯянд. бо ҳастаи баъзе нафарҳое ки мегардонандш, дуюмбораам меравад, мутаассифона наметавонад ки Россия бидурӯяд. исмоилов нависондай. ассалому алайкум. ака, ҳуҷҷати ронандагии Тоҷикистон ба Россия ронандагӣ кардан мешавад ё ин ки не? барои корҳои шахсии худтон агар истифода барен, бале, мешавад. дигар барои чизо не, мутаассифона. шодӣ нависондай. ассалому алайкум. мора моҳи январ бад аз аэропорти Внукова гардонданд. 60 нафара ая самолёт ҳамихӣ карданд. чанд бор пурсидем, причинаша нагуфт ҳичка. вақти омадан мон як касаш гуфт ки 3 моҳ пас биёин. депортмон карда бошанд ё бирем 3 моҳ пас мешавад. нашоти документҳом ягон проблема набуд даже. 2 моҳа патентам пешакӣ споридагӣ буд.
ҳами саволи пештарада мо гап задем бигем ки ба ҳама тааллуқ дорад. хеле ки гуфтем баъзе ҳолатҳое мешавад ки мегардонанд ба ҳеҷ чиз запретед мемонанд новобаста ӯе ки ту документ дошти ё ки надошти. барои ту бояд бирай метонӣ наметонӣ рафта як бор мерен ҷои шиноснома ва раводид шаҳри душанбеда қарор дорад. паспортона метен амуҷа тамоми данёи шуморо линиёҳоро проверка мекунанд ва 100% мегам барои шумо ки ҳозир шумо имконияти рафтан дорен ба Россия ё ин ки не. зиндаву сарбаланд бошен. видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.